ассалому алайкум дӯстон азиз, субҳ хайр, худо хайртон кардад. Аммо субҳай рӯзи чандума имрӯз? Рӯзи 4 декабр. Аммо навор кадом рӯз гузошта мешавад намедонам. Мумкин ҳамрӯз, мумкин пага бонаге ки имрӯз итария утари сарк не. Масалан муҳа меге бобоҷони прическа, дига бобоҷони кал наге. Қарор дорем яке аз магазинҳои беҳтарин люкс, тенҷ, бамбический, яъне барои мардум хуб магазини бародарм Ҳоҷиён шоп. И қарор дорад дар ҷо метро Люблино, Краснодарский 66 корпус 2 дар якум этаж, дар дим этаж ҳиҷомаи бобоҷонаш шуда, ҳиҷомаи манай, якум этаж ҳама вақт мо я чикор кардем, реклама кардем ва мекунем ва карда истодаем иншоалло бародари беҳтарин боварим вай. Либосҳоро нишон метим, илтимос ман бародар мақсад ҳама чизро нозикиёш нефаҳмам. Соҳиби магазина мепарсем, яъне ки савдогарша ҳамаша аялав мепарса, хай манам ҳамроҳш чӣ мегам ёрдамтон мекунем то буфаҳме. Хуб бародар рафтем. Салому алайкум яборга. Худат ака гап зан додарҷон ки чӣ аст, истаро ҳаст, чӣ хелай бор банд нарх навото ами худат сарк. Ай нархи арзун сарк медонам ки иҷа то 20000 либосам ҳаст, аммо ами арзун то ами дастраси мардум бош. Рафтем бисмилла. Я бор дига салому алайкум азиз. Ман чӣ гуфтанем ки мағозаи мо ҳам чизи арзонам дора, ҳам чизи қиматтарам. Барои ки бисёр бародаро мегӯянд ки дар наворотон фақат мегӯянд ки чизотон арзоне ба мебиёед, чизои қиммате. Мо ҳам арзонам дорем, қимматам. Например, обу фоям. Модело i4 то 20000 буд ози скидка кардем шуна, ози i2000 сар карда то 10000 мера максимум. ҳам 10000 модели ки қиммате, ин моделои качествои люксан ки ҳам натурали кожаан, ҳам дуруношон натурали мешавад. И зимняё, зимни моделако камтар қимматтаракан, лекин сифати зуран ки агар одами либос пӯшида метавониста бошад, чанд соло мепӯшад ин модело. Баъзе скидкаҳои нав мерафтаги аксиё шудаги, ин ситракҳои люкси модело 5000 будан хучон, ози вай шудаги, ози дуташ 5000. Яъне дувани мазори? 5000. Богу аксияи калон рафтааст, хел богу. Аксияи калон кати, ин ози дуташ 5000. Ин ҷинсакҳои люксако ки любой ҷода ами ай 5-6000 қиммата. Мо варем 4000 оварем. Ҳозир касе ки айном якай бовуҷа мебиёд 2-6000 мешавад. Яъне ки 3000 шукаре уже. 3000 ами касе ки айном худод мебиёд. Я хуб. Ва инҷа костюмакои флисакои ки спортивняко Adidas, Nike, ози аксияи 2-5000. Плотняко моделакои спортивни дар зимистонам пӯшида мешудагиҳо. Гавсан начос доран, ё не беначосан? Касе ки яки свитракои ком доран шаби начос доран, надорин? Флисак доран. Начос. Флис доран. Ва касе ки яки свитро қимматтаран, ҳастаи моделои свитрои однотония ки тонкиак ба любой чиз, ба классикам, ба спортивниакам пӯшида мешавад. Классика распродаж 2000. ҳамаам боло, ҳамаш 2000. Ҳамаш 2000, распродаж 2000. Уҷа спортивниакош ҳам аст. Куяде чанишом ти амҷа. Амҷанш. Яде чанишом ти вадаласкарам доштен уҷаво. Вадаласкаракош ҳам аст яка. Ҳастай свитракои гарданаки баландак дора ки чоткиак мешинад. Барои бачаҳои ёш. Баъд аз спортивниакош ҳам астай. Баъд моделои беғарз айё гӯянд ки бо иёш ҳам бо қиммат агиям. Бо астай ниҷада свитракои барои турко. Турецкияко ҳастан распродажи 1000 рубли. Ҳар хел моделако, ҳар хел свитако, сиёҳош, сафедош, любой хел свитако ё распродажи 1000 рубли. Байради болаам ҳар хел 2000 аст, 3000 астай. Каседа чӣ хеле маъқул шуд. Ин курткакои зимни аксия шудагиам. Ин модело ай 5 то 9000 будан. Ҳозир касе мебиёрад мекунад 3000 распродажа. Яъне ё распродажа курткаҳо ҳастан, а? Ё распродаж 3000 шудагиам. Ин модело куяча дриншак шо, ком унама ячи учки дриншак шо бини. Ям зимняко моделако ҳамаш дорунакуш хад зимняк плотни вай дорам. Чанд сумма? Ёзи распродаж 3000. 3000, я? Ака. Костюмакои люксам аст, курткакои люксакои ҳам аст гӯянд ки арзунтара ё костюм. Бародаро бо наге ки мақсад иҷа дар навори арзун мегеҷа қимат, иҷа ҳар намуда, яъне ки ина курткакои ки моделои ина 8.5 сар карда то 12-13000 мера. Ҳозир скидкаш даган ё 7000 ин модел 12000 буд. 7000 роз шуда. яъне бародаро бубине ки вобаста ба ҷайби бародаро нигаҳ мефурӯшанд. Ҳам дурӯша, ҳама сифатои качествои беҳтарин. Бо наге ки ина бо наге ки мақсад бо качествои зурбаст. ин чӣ шуби? Ин модел двухсторонняя. Я параш замш, я параш зам. Я яъне параш не хали. курткара метуни ин тарафшам пӯшони ин тарафшам. Агар ягон қарзор боша ягон кас дидакта давида ягон ҷобаҷо мешид ин тарафша мешид бодаш рафтан.
Як модела арха. Хуб. Шапка, носки, турси, чизи давид. без рукавко ҳаст бародаро. Ҳамаи намуд ҳаст. Ремень без рукавка. Инеҷа ҷои примеришни, ҷои либос Примериш пӯшидани. нема сав каси. Причатка, турси, мақсад ҳама ё сифатҳои хубам бародаро. Ина и плашовкаш мегӯед, чӣ мегӯед? Плашовка. Чанд ян ё? Чанд сум? Я раз продаж 2000 штук, я турецкий бисёр. Ина савча бро, чанда? Чанда ими? Чиша бибин, эла, XL чанд? Размераш ози XL. XL ай, миячо. XL размери оригинал. Кумам қаба мепӯшам, кумам ам таб қабда мепӯшам. Тамом. Ина нохе. Да пеши ойна. Ина бародаро. Бобоҷони красавчик бухор боши. Я ба чанд светам пӯшонда мешавад. Конечно, цвети сауз универсальный, бисёр чикет. Сиёҳ катиам, сафед катиам. Бо мегӯ бобоҷон дейна, вақти бира. Полный рост. Прическа биҷам. Ина бародаро, чанд сум? И модель распродаж 2000. Ина 2000 на бо курткам со корум со. И бо касе ки ам бисёр чӣ дошта бошад, як гала кисса дорам. Свитер, твитер хати бо мепӯшиш. Ина бародаро азиз. И як гамонда. И аи модель як дона мондага, дига цветош ҳам ҳаст. Сиёҳош чанд хел размер дорам. И сиёҳош чанд намуда, я сауз мунда, ина ман гирифтамш. Бо наге ки бачо, ҳам сауза биё. Ки ман я харидам, тамом. Ина. Тамом ина кай божон иша гирифта. Хуб бародаро азиз, хулоса аз ин ки не шаман гирифтам. Рафтем бо тамошо мекунем. Ина. Комплект такой люксо ҳам ҳаст. Касе ки биё комплект такой арзон намефора. Комплект такой люксо ҳаст ки модело ина 12000, 13000, 4000 буданд. Ҳозир иём распродаж расида 5000, 6000 ва 7000. خلاصه از این دوستان عزیز مگزین در مترو لوبلینا نه در روی اکران رقم‌ها در روی اکران آدرس کراسنودرسک 66 کورپوس 2 بدیل پر بیای زنگ بزنه از نوی باباجان 88 خرید کنه الله خیرتون تیا برکت در خانواده‌تون ان شاء الله بدیل پر بیای خرید کنه حجامه فیتا بوچکا دوش همش در جای ما را هست آدرسمون این رکلام‌هامون این همش در اینجا هستن برادرای خودمونن خدا نگهدار السلام علیکم و رحمت الله رحمت برای دستگیری تو التماس نوار پاک کنید السلام علیکم